келин чокадасед шумо? چون میکنم کار خانه کرداشم Конечно, шумо ҳоям нашудигми ва ним соати кори шумо ҳамин ним мурази дароз ва мекунид дар кашолмети як зума мешудиги кор боша дестес خدا هم مالکای завтракаша карда шуд вақти обед шуд алакай лекин ҳоли ман завтракам накардем даже кори хона фақат ман ба дар кор ҳастем тахминаш куҷо шуда пиша намебуроя ай хонаш агугон конечно бегаи меҳмонӣ мерем ҳа дар хона ба хона имтиҳон мекунам охи мегӯям дарсхонӣ меравам ҳа шумо тайёр шуда истем ману зебон либос пӯшида мегӯям хоб тахмина маро модарам хайр дода хайр ман зудтар тайёр шудам нази шумо мегӯям хайр чӣ пӯшам имрӯз дар меҳмонӣ худо ина пӯшами напӯшами аз худам чӣ кор мекунам янгам либоси нав духта буд аз ҳавайро пӯшам канито я бора ифтар биё ҳалҷи ҷон барои имтиҳон тайёрӣ дестам ҳами хел монда шудам ки дарс бо болои ҳамаи ин имтиҳон ин қадар хондам тайёрӣ тахмина кадом имтиҳон ту ман ба гуфти ман имтиҳонма спортам гуфти ку ҳамаша росташа гӯ имтиҳоната ку спортими ё неми ту баҳони имтиҳон гуфти куҷоҳо рафтаси дугонаҳот киди гулай ба бочаҷон ман имтиҳонро мефаҳмем ман бояд тайёрӣ бинам ин бегоҳ бо ҳамроҳи дӯстонам барои имтиҳон тайёрибинӣ меравем равбин чи янга чо кисосиям абора хабаргирун ту бин се кор кисосиям ва унҷива янгаҷон асалҷон ин бегоҳи ман ҳамроҳи дӯстонам ба тайёршавии имтиҳон меравем янгаҷони як куртаи нави фасон духта будед ку вай куртае ки барои туи дӯзондагӣ ҳастам ҳавая вай ман оли худам напӯштам ку ягон бор янгаҷон размеримон тоғри мегирад размерҳо тоғрӣ мегирад ҳамонро мечед ман пӯшам янгаҷон худо майли гире амҷа шкаф пайсодаст равен гирем пӯшем ташаккури зиёд ин хеле янга ки дорад мири ҷаҳон надорад худо агар кораш шуд ин духтарако иловиш песода намешад кораш рондагӣ набошад аз ман бо одами гандатарин нест ассалому алайкум ҳаст ягон кас дар ин хона модарҷон тахмина ваалайкум ассалом биё духтарам биё умдимӣ вай ёдка дига будам тиягӯ даро ассалому алайкум модарҷон чӣ хеле нағзен созен саломатиётон хуб ҳа духтарам ту дурустми нағз умдимӣ тахмина чӣ хеле нағзсоз қани ҳоли дарс дай келин кани ассалому алайкум апаҷон чӣ хеш мо нағзсоз саломатон аст нағз гирифта омадед ассалому алайкум янга биёед шинед созен хубен созе мебиём қаҷатон мешинам шумо рафта апои кортон шавед чой пой монид пирогатон се шуда пирог сехми пухтосми тайёр шудосми ё тайёр шудми ҳа уже қариб пухт духовка мондам апои дастархон шавед даро модарҷон янгам иқа хароб шудааст бечора чӣ ба намондем катимон шинар иқа янгамам ёд кардам якҷоя мешиштем намондед шиштанӣ бихел накунед ваям фарзанди мардум ваям хост катимон шиштан хай короша кай ки тахмина биёд яҷоя мекунам ҳеҷ гап не не чо мекунӣ вая инҷу шин гуфта зарор не инҷу шита онда мукди гап гӯш карданаш апои кораш шавад нечива е худо кудом дурустиями нақсиями корубори зиндагӣ ҳамашон дуруст мешавад саломат гаштиями меша модарҷон нағз соз худатонам соз хуштоман хусур ҳамашон нағз гаштиян мешад ман пуштиша нагирифтам модарҷон монед ваям фарзанди мардум монед вая хеле накунед манам ман например дар хонаи хуштоман аз ҳоли янгамдам бад ҳол дорам ман ба намефурад ваям духтари мардум кор хел накунем мана ҳоли ман аз ин ду баробар бадтар аст дар хона манам намефаҳмам манам ҳам хеле шиштанӣ намемонам ҳамашон худашон мешинанд мана намемонам барои ҳамо мегум да модарҷон шумо ранги хуштомани ман нашавед худо апамай ил ки мега биёя ҳамина мераси ам хонаи шуда пиши чӣ кор мекунам тоба кардам худо ози медорам як соат насиҳат медам мегӯ ки як насиҳатои мада дар кора ози дар гӯшао чӣ мепара и худо янгама ширин мекунам мара ганда опаҷон саломатиён аст ҳама соз хуб кай омаден ҳозир омадам чӣ хе ту тахмина соз хуб хуш омаден куҷо рафтеси хе хухта хушрӯ карда ман тайёр шудам барои ба имтиҳон тайёрӣ дидан ба дӯстонам меравам куртаи хушрӯай куҷо бода танаи ту ин куртаи янгам ба ман зебидааст ай янгам бале чалзамам чиба ту куртаҳои янгама мепӯшӣ
модарҷон, ман шумо ба чанд бор гуфтам напӯшад либосои янгама. ҳамон духтар бечора ҳамина духту худаш якбор пӯшид. Напӯшида ту чӣ ба мепӯши куртаи наваша? майла шапа тина мераси хай хоб баъдан миём чайнӯшӣ мекунем. хоб хай чиҷон. модарҷон, ин чӣ аҳвол? ман шумоя чанд бор гуфтам ин духтари шумо ҳичи хеле дарс парс намерад. агар дарс равад магар ҳамихе худша ранги тӯи рафтагӣ фасон мекунад. ҳамин духтаратон кати фақат дар гӯшотон мепарад, шумо бовар карда шинед. лутш гирад аянгаш ягон кори хона ёд гирад. руфту чин пухту пас пагашу метиед дар сари худатон бало мешад. бале духтарам, рост мегӯӣ, дуруст мегӯӣ. Дом дарс мегӯяд, баҳона мекунад, меравад, кӯмак намекунад. ман бошам ба янгат бисёр сахт мерасам. фикр накарда гап мезанам. ҷудо маро ҳозир ҳушёр карда монди духтарам. занҳои муҳтарам, боварӣ дорам ки ин саҳнаи мо ба шумо хеле шинос дофт. пас чӣ хеле ки мегӯянд чизе ки коштӣ ҳамонро мегирӣ. ҳамин хел ки ҳаст мо пеш аз як кор кардан хушро фикр кунем. чӣ хеле мегӯянд келин ҳам фарзанди мардум, модар ҳам бузург ҳаст ва қайсингул ҳам дар ҳар як хона меҳмон ҳаст. пас бояд ҳар яки мо фақат ба якдигар фаҳмӣ дошта бошем. дар ҳар ҳолат бояд якдигар фаҳмию ҳурмату эҳтиром якдигарро кунем. боварӣ дорам ки ин саҳнача бисёр як дарс шуд барои шумо тамошобино ва дастгириятонро мо умед дорем.